дар шаҳри Москва як ронандаи маст кӯшиш кардааст ки аз кормандони ДПС фирор кунад. ҳангоми боздошт ӯ 2 афсари пулисро газидааст. дар ин бора телеграм-канал Маш бо нашри як видео аз толори додгоҳ ки масъалаи интихоби чораи пешгирӣ барои ин ронанда баррасӣ мекард хабар дод. бино ба ин хабар кормандони ДПС дар кӯчаи Красноярски шаҳри Москва мошинеро диданд ки каҷомакаҷ ҳаракат мекард ва гумон бурданд ки ронандааш маст аст. кормандони пулис мошинро манъ карданд, вале ронанда онҳоро дида фирор кард ва пулис маҷбур шуд ӯро таъқиб кунад. вақте ки билохира мошинро манъ карданд ва хостанд ронандаро дастгир кунанд, ӯ муқовимат нишон додааст. афсарони пулис ӯро ба замин хобондан мехоҳанд, ба дастонаш завлона заданд, вале тавре афсарони пулис дар додгоҳ баёнот доданд, ронанда як афсари пулисро аз дасташ ва дигариро аз байни пойҳояш газидааст. ронанда шаҳрванди 28-солаи Тоҷикистон Сунат Баҳромов будааст. дар додгоҳ ӯ гуноҳро ба гардан нагирифт ва гуфт аз як зиёфат бармегашт ва чизе дар ёдаш нест. алайҳи Сунат Баҳромов ҳоло бо иттиҳоми муқобилат ба намояндагони давлат парванда кушоданд ва ба ӯ ҳукми зиндон таҳдид мекунад.